Зиндагӣ дар ҷаннат. Ҷаннат яъне боғе ки Худованд барои парҳезгорон ваъда намудааст. Ҳар ки итоат аз Худо ва аз Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам кунад, сазовори ӯ ҷаннат мебошад. Чӣ гунае ки дар ҳадис меояд, ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: Худованд ба ман фармуд, ки дар ҷаннат чизҳое омода кардам барои муъминон, ки на чашми онро дидааст ва на гӯше дар мавридаш шунидааст ва на дар қалби хутур кардааст. Болотарин ҷаннат ин Ҷаннатулфирдавс мебошад, ки ҷои паёмбарон, сиддиқон, шуҳадо ва солиҳон аст. Ҷаннат дунёи абадист, як дунёи дигарест, ки баъд аз марг ва дубора зинда шудан Худованд ба инсонҳои солеҳ насиб мегардонад. Дар мавриди ҷаннат дар ояҳои Қуръон ва аҳодисҳои Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам зиёд зикр шудааст. Худованд дар сураи Тавба дар ояти 72 мефармояд: Парвардигор бар мардони муъмин ва занони муъмин биҳиштҳоеро ваъда додааст, ки ҷӯйҳо дар он ҷорист ва биҳиштиён ҳамеша дар он ҷоянд, ва низ хонаҳои некӯ дар биҳишти ҷовид, ва хушнудии Худо аз ҳама бартар аст. Ин аст комёбии бузург, яъне дохил шудан ба биҳишт ва неъматҳои он, ва аз ҳама болотар ризои Парвардигор. Дар биҳишт марг, қазои ҳоҷат, бӯи бадани инсон ва ё ин ки бӯи бади дигаре, беморӣ, пир шудан, сафед шудани мӯй, таваллуд кардан, ҷангу ҷидолу ғайбат, бахилӣ, фақирӣ вуҷуд надорад. Дар он ҷо ҳеҷ ғаме, ранҷе дида намешавад ба ҷуз роҳат. Дар биҳишт инсон ҳар гуна хӯроке бихоҳад, метавонад бихӯрад: гӯштҳои мурғи бирён ва ё обҷӯшон, меваҳое ки шояд асло инсон дар ҳаёт надида бошад ва ҳатто фикрашро ҳам накарда бошад, баҳрҳову дарёҳову чашмаҳои бузург, ки инсон ба диданаш на ин ки роҳат мекунад, балки аз ҳуш хоҳад рафт. Паррандагоне вуҷуд дорад, ки ба монанди ӯштур бузург ва рангҳое доранд, ки инсонро ҳайратзада мекунад. Дар ҷаннат инсони муъмин ба монанди подшоҳ зиндагӣ хоҳад кард. Чӣ гунае ки Худованд дар сураи Воқеа аз ояти 15, ки васфи биҳиштиён мешавад, мефармояд: бар тахтҳои зарбофта рӯбарӯи ҳам бар онҳо такя заданд, писарони ҳамвора ҷавон гирдашон мечарханд. Яъне ин ҷавонон хидматгорони аҳли ҷаннатанд, бо қадаҳҳову кӯзаҳо ва ҷомҳои аз шаробе, ки дар ҷӯйҳо ҷорист. Аз нӯшиданаш на сардард гиранд ва на беҳуш шаванд. Шаробе ки инҷо ёд шуд, ин шароби ҷаннатиҳост, инсонро масту мадҳушу сардард нахоҳад кард. Ва меваҳое ки худ интихоб мекунанд, ва гӯшти парранда аз ҳар чӣ бихоҳанд. Яъне ҳар инсоне ки дилаш чӣ гуна ғизое бихоҳад, Худованд барояш муҳайё хоҳад кард. Ва ҳурони биҳишт ҳамонанди марворидҳо дар садаф. Ҳурони биҳиштӣ ончунон зебоянд, ки касе дар дунё заррае аз зебоии қоши онҳоро надошт ва касе мисли онон зебо надидааст. Инсон ҳаргоҳ бо ҳурони биҳиштӣ ва ё зани худ, ки дар дунё бо он зиндагӣ мекард, агар ҳам хоба шавад, ҳаргиз нодухтар нахоҳанд шуд. Ҳаргоҳ ки мард мехоҳад дар ҷаннат бо ҳамсараш ҳамхоба шавад, ӯро духтар меёбад. Дар сураи Воқеа низ боз дар ояти 24 Худованд мефармояд: ҳама ба подоши корҳое ки нек карданд. Яъне ҳар ки амали нек кунад ва гуфтаи Худо ва Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалламро иҷро кунад, пас дар ҷаннати пурнозу неъмат хоҳад буд. Дар он ҷо на сухани беҳуда шунаванд ва на гунаҳолуд, ҷуз як сухан: салом, салом. Дар ояти 28 сураи Воқеа низ Худованд мефармояд: биҳиштиён дар зери дарахти садри бехоранд ва дарахти муз, яъне дарахти банан, ки мевааш бар якдигар чида шуда ва сояи доим. Дар ҷаннат дарахте вуҷуд дорад, ончунон бузург аст, ки ба номи Тӯбо. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд: агар 100 сол дар тагаш асп бидавонӣ, сояаш тамом нахоҳад шуд. Ва оби ҷорӣ, обҳое дар ҷаннат вуҷуд дорад, ки гуфтанаш амри маҳол аст. Шаршараҳое аз кӯҳҳои сабзу зебо резон, садои хуши паррандагоне, ки ҳаргиз нашунидаӣ ва гумон ҳам накардаӣ, ва меваи бисёр, ки бепоён ва касро аз он боз надоранд, ва фаршҳои баланд. Ва аз ҳама болотарин неъмат барои биҳиштиён ин дидори Парвардигорашон ҳаст. Парвардигоро, моро ҳидоят намо ва аз оташи дӯзах моро нигаҳ дор ва моро дохили Ҷаннатулфирдавс бигардон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. بسم الله الرحمن